якай берӯз ки як аламат мекуна ки кӯдака аз майдакиш калон мекунӣ ва қанат мебарора мепара мерава ба дигар ҷо. Якай берӯза раҳмат мегуфт, якай берӯза маи фоидаи давоша найдавоша, иам мегуфт додарҷон раҳмати калон мешид тамом. Бародаро на пушти Абдурозиқа мегирам, на пушти якай берӯз, яъне барона. Танҳо мехоҳам ки фикр ақидаи хидмат бугум, яъне ки ман озодам додар Абдурозиқ хафа нашав аз ман. Шояд тамошо мекунӣ ин қадар проблемае. Оли дар оянда чӣ чизо мебара, оли мегӯянд ки пулои Абдурозиқа нишон буда. Чанд қабл Абдурозиқ дар видеош гуфтагие ки 1 миллиони русӣ. Ассалому алайкум падарон, модарон, бародарон ва хоҳарони азиз, хуш омадед ба канали Ҳамнаво. Бо шумо ҳастам Али Акбар. Чӣ ки ба шумо маълум аст, аз номи видео ва аз ковери видео маълум аст ки гап дар бораи чӣ меравад, яъне ки Абдурозиқ ва барон. бисёриҳо шояд мегӯянд ки хайп мекунанд, исм мекунанд, усм мекунанд. Ман рости гап аз аввал то охир, то ҳамин вақта 3 сол аст кор мекунанд. Ягон бор дар бораи Абдурозиқ мақсад ягон суҳбат кардагӣ нестем, ё ки хайп аст ҳамохе рафтагием. дӯстони азиз, рости гап гуфти якай берӯз ки инсон як аламш меояд. бигзор хато кардагӣ боша якай барон. гуфти ҳамин Абдурозиқ ки мега пул ма гирифтанд, сони ма гирифтанд, иша гирифтанд, пул ма хӯрданд, чанд миллион рубл дорум дар дасташ хӯрданаш. Ай байни хичонай мо надидем, намефаҳмем. ва инора метонист ки Абдурозиқ чхеле ки Дубай даъватшон кардагиянд, Дубай рафта якай барон, яъне ки якай берӯз дар онҷа мешиданд. мегуфт ки якай берӯз ҳазор раҳмат, ина 3 сол шид мара меҳнат кардӣ, ба савияи баланд бардоштӣ ва ман мехоҳам ки ай шумо ҷидо шавам, қати дигаро кор кунам. ҳай ягон кас намехоҳад ҷидо шавад, лекин ихтиёр дар дасти ҳама, ихтиёри дар дасти худ шай. агар шартнома мекард якай берӯз қайта мисоли шартнома метавонст ки любой кас қати кор кунӣ. ба ҳамин хотир чӣ гуфтаниянд, ҳамин чиз дар байни ҳарди шумо ҳал мешид, ин қадар паҳн намешид, ин қадар дар пеши як дил мақсад паст намешидем. ба хотире ки ози чандин миллатҳо шуморо тамошо мекунанд, мебинанд, алхусусан мардуми Дубай мегӯянд ки барои пул мақсад чико мекунанд, якдигаршон метонистанд ки ҷидо шаванд, мефурӯшанд. ман аз аввал як фикр мекардам дар бораи Абдурозиқ ва якай берӯз. чӣ фикр мекардам? ҳар якай мардум мухлиси Абдурозиқ шуд, яъне ки любой видеоро мепарафтам 500,000 1 миллион просмотр мегирифт. бояд ҳамон вақт якай берӯз чико мекард? метонист ки ҳамаи чизша худашда медод, аккаунт чизе аст, чизе нест. падарашда занг мезад, метонист мегӯяд ки на писарат намиқа обрӯ пайдо кард, намиқа мо баланд бардоштем, ҳамаи ба хости худованд мешавад. якай берӯз танҳо сабаб шудагиад. баъд писараша чико мекард? мебурд медод дар дасти падару модараш. ана баъд ҳамин мушкилиё намешуд. ба он хотир ки Абдурозиқ дар кӯчаҳо байд мегуфту, мардум пулаш медоданд. ҳозир хай боз мегӯям ки як сабаб мешавад, яъне ки якай берӯз барон сабаб шуду ҳамин Абдурозиқ ба қуллаҳои баланд рафт. ман бародаро на пушти Абдурозиқа мегирам, на пушти якай берӯз, яъне барона. танҳо мехоҳам ки фикр ақидаи хидмат бугум, яъне ки ман озодам ки пешниҳод кунам бугум барои подписчикон. хеле хурсанд мешидам ки ҳамин хел нафарора инсонои мо, яъне ки мардуми мо дастгирӣ мекунанд, на танҳо барои ҳофизиву барои дигар чиз. ман видео мекардам барои хайркуно, танҳо картҳои худшона мемондам ки мақсад чико кунанд, партоям пагам проблема нашавад. ин фикри ман на ҳуқуқшиносум, на ягон чизи дигар. танҳо блогер ҳастам, фикр ақидама мардумда мегӯям подписчиконда. якай берӯз ки як аламат мекуна ки кӯдака аз майдакиш калон мекунӣ ва қанат мебарора мепара мерава ба дигар ҷо. ин кори хуб нест. додар Абдурозиқ хафа нашав аз ман. шояд тамошо мекунӣ. мебуромад бояд ҳарчунем хел мешиштам, мегуфтанд ки додарам, иш мегуфт акам. хай то ин ҳамин рӯза мо омадем, якай берӯза раҳмат мегуфт, якай берӯза маи фоидаи давоша найдавоша, иам мегуфт додарҷон раҳмати калон мешид тамом. ин қадар проблемае. оли дар оянда чӣ чизо мебара, оли мегӯянд ки пулои Абдурозиқа нишон буда. чанд қабл Абдурозиқ дар видеош гуфтагие ки 1 миллиони русӣ, чанд ҳазор сомонӣ
ва ису агар дар кор шуд зарурат шуд бояд акай берӯз барояд факту далел қати чӣ хел ки мегӯяд факту далел қати гап занад бояд абдурозиқ ин кора намекард. Рости гап дига намедонам чӣ бигӯм. ман фикр ақидаҳои шуморо мехоҳам бифаҳмам, яъне ки шумо чӣ фикр доред ҳатман дар зери комментария нависед ва ман намегӯм лайк монед чӣ монед, худтон лайк фаҳмидем ки лайк ҳам бояд бимонед. раҳмати калон аматонда. ин хайр нест, ман танҳо фикри хидмат гуфтам. то ҳамин вақта дар бораи Абдурозиқ ман ягон сухан кардаг нестм ё якай баром. хулосаи гап фикр ақидаи шумо мада дар кораи ку шумо чӣ мегем ҳатман дар комментария менависед. худованд нигаҳбонтон бошад. то видеои оянда видеои навро аз канали мо бинед. дар паноҳи худованд бошед. хушхабари мо ин аст ки хушбахтона ман як ҳавасу орзуи доштам ки як сайти эълонҳо кушоям дар ютуб. не дӯстони азиз, дар Play Market ман хостам ки як сайти эълонҳо кушоям ба номи Tesavdo TG, яъне ки ҳамаи молу амволи шумо Tesavdo мешавад ва ин ки аз Tesavdo TG яъне ки мехостагӣ мошин, мехостагӣ хона, мехостагӣ ноутбук, телефон, ҳамаи чизро шумо ҳам дарёфт кунед. дӯстони азиз, шумо то ин рӯз маро дастгирӣ кардед. ман соҳиби 315,000 подписчик дар YouTube канал дорам. тарзи истифода кардан ва тарзи скачат карданро баҳри шумо мерасонам. ассалому алайкум ҳаматонда як бор дигар. дӯстони азиз, чӣ хел скачат кардани приложени Tesavdo TG яъне сайти эълонҳои беҳтарин. ворид мешаванд дар Play Market ки дар инҷо шумо мебинед. дар инҷо поиск аст, яъне Google поиск медароем. ман Tesavdo TG навистагием. ҳозир бо як бор дигар менависам. клавиатурара англисӣ мекунем, менависем Tesavdo.tg ё Tesavdo холӣ ҳам бинависӣ мебирояд. Tesavdo ҳам бинависӣ мебирояд. Tesavdo TG ҳам бинависӣ мебирояд. сабабе ки ман скачат кардагим бародаро открит мекунем. челе ки дар инҷо мебинем эълонҳои мардумае. ҳатто телефон, хона, мошин, смартвоч, ноутбук, ҳамаи чӣ ҳастае бародаро. ҳатто запчастои компютер ва ин хел чизо ҳам доранд. акай дар поён чӣ хел ки мебинен плюсае бародаро, сирхак плюса зер мекунем ва дар инҷо чизе ки шумо интихоб мекунед, яъне ки мошини майда мефурӯшен, компютер, телефон, чӣ намуди бошад. автомобил мекунем, мисол ай Lexus бошад ё Opel бошад, Opel-а зер мекунем. дар инҷо чӣ хел ки мебинед маркаҳои мошинаи Astra-G, Vectra, Zafira чизе ки бошад зер мекунем. дар инҷо фото нависага плюса зер мекунем. дар инҷо интихоб мекунем телефонора, нарх, год випуск, километр, мен состояние мошин чӣ хелие, растаможка дорад ё надорад, объем, ҳамаи намуди объёмҳо аст, кузов, свет, коробка, механик, автомат чизи бошад, хароҷоти бензинаи газаи гази холияи бензинаи дар инҷо интихоб мекунем. передни, полни, задни чизе ки бошад интихоб мекунем. описанида менависем, номтона менависем, телефона менависем, падат объявлениеро мечиқем. дар инҷо 1-2 мебирояд. дӯстони азиз, дар он ҳолат метавонед ки шумо камтар интизор шавед, худаш автоматӣ дар Tesavdo мепартояд. осон, қулай, беҳтарин. шумо метавонед ки аз ин истифода кунед. канали мо дар сомонаи YouTube ҳамнаво обуна шав ва аз видеоҳои нав бохабар бош.